Устод, дуюм савол ин аст, ки ман модарамро бисёр ба намоз даъват мекунам, аммо намоз намехонанд, валекин ҳар рӯз наворҳои шуморо тамошо мекунанд. Як каме сухан мегардед, зеро суханҳои шумо бисёр таъсир мекунад. Бисёрам суханҳои шуморо дӯст медорам. Бенамозҳо ҳам гӯш мекардианд, ин хел боша. Аллоҳ ҳидоят кунад модари шуморо ба роҳи рост. Аллоҳ таоло модари шуморо ба роҳи рост ҳидоят кунад ва ҷумла бародарону хоҳарон, хосатан онҳое ки забони моро мефаҳманд ва умуми онҳое ки даъвои ислом доранд, Аллоҳ таоло ба роҳи рост ҳидоят кунад ва дар роҳи сироти алмустақим устувор гардонад. Амин я раббал оламин. Аллоҳ таоло ба шумо ҷазои хайр диҳад. Ташаккур. Бале, бародаро ва хоҳарон, намоза хонед. Намоз ин тани мол аст, ин сутуни дини муқаддаси ислом аст ва намоз роҳат аст. Намоз ин хушбахтӣ ҳаст. Як китобе дорем, «Сифати намоз», дар ҳамин телеграм каналамо. Ба модаратонам дастрас кунед, ба бенамозҳо, ба намозхонҳоям дастрас кунед, чунки бисёр одамо намоза мехонанд, намозошон фоида намебиёрад, намозошон аз гуноҳ нигоҳ намедорад. Барои чӣ? Барои он ки онҳо намоза тибқи шариат нахондианд. Ҳамин китобчи хурд аз сифати намоз, сифати таҳорат дорад. Ҳамин китоба дастрас кунедон ва ҳамин китоба хонанд. Унҷо дар бораи фоидаҳои намоз, динӣ ва дунявиша, мо овардагӣ ҳастем. Дар ибтидои китоб ду саҳифа тақрибан фоидаҳои намозро зикр кардем. Ҳатто баъзе уламо гуфтанд, ки агар бало ба бенамоз ва ба намоз, як балои якхела ба ду кас омад, масалан, ду кас дар сафар ҳастанд, як бало омад ба сари ҳамин ду кас, якташ ба намоз, якташ бенамоз, балои шахси намозхон сабуктар мешавад аз балои шахси бенамоз. Яъне дар худи ҳамонҳо баъзе одамо ба сараш бало омадааст, лекин хурсанд, хандида истодааст, балоро ҳис накарда истодааст, яъне сабук аст барояш. Баъзе одам як балои майда мебиёд, гӯё ки дунё чаппа шуда бошад, вазнин тоқати балои майда. Бинед, баъзеҳо худкушӣ мекунад, камтар андак бало мебиёд, худкушӣ мекунад. Бинобар ин бало ҳам агар ба ду кас биёд, якташ бенамоз, якташ ба намоз, ба намозхон сабук мефарояд. Ҳамеша намоз ин фоидаҳои динӣ ва дунявӣ дорад. Абу китоба гиранд, хонанд, иншоаллоҳ хуб мешавад. Устода, китобчаро мо тайёр кард, ба хона оварда, чоп карда мондагӣ ҳастем, аммо намехонам. Намехонанд, иншоаллоҳ. Модоме ки ҳамин суҳбатҳоро гӯш мекарда бошанд, иншоаллоҳ, умед мекунем, ки Аллоҳ таоло ҳидоят мекунад. Аллоҳ таоло ба шумо, ба падару модари шумо ҷазои хайр диҳад, устод. فاستهدوني أهدكم أهدكم. Шумо аз ман талаби ҳидоят пурсед, ман ҳидоят мекунам. Эй Аллоҳ, модарамро ҳидоят кун, гуфта дуо кунед. Ваъдаи Аллоҳ таоло аст, ки Аллоҳ таоло ҳидоят мекунад. Бале.